ман 5 арӯз дар як шаб доштам. ин суханҳоро аз футболбозони ин видео шумо ҳеҷ вақт намефаҳмед. имрӯз ман барои шумо видео дар бораи футболбозоне ки танҳо як занро дӯст медоранд тайёр кардам. пеш аз ин видеоро сар кардан хотиррасон мекунем ки спонсори ин видео 1xbet мебошад. дар ин ҷо шумо метавонед коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногунро ёбед. ссилкааш дар комментария. инчунин агар бо промокоди TouchFood регистратсия кунед, барои аввалин пардохтатон то 6500 рубл бонус медиҳанд. акнун давом медиҳем. таърихи ошқонаи Лионел Месси ба ҳама маълум аст. дар дили ӯ ҳамавақт ба ду чиз ҷой буд: барои Барселона ва Антонелло Ракуццо. бисёриҳо мешуморанд ки зани Месси комилтарин зан аз футболбозон мебошад. Антонелло ороишҳои қиматбаҳо пӯшиданро дӯст намедорад. дар ҷангу ҷанҷолҳо низ пайдо намешавад. онҳо аз синни 5-солагӣ якдигарро мешиносанд. Антонелло аппаи дӯсти беҳтарини кӯдакии Месси аст ки бозингари аргентинӣ бисёр ба хонаи онҳо ба меҳмонӣ мерафт. соли 2000 Месси Росариоро тарк кард то ки футболбози профессионал шавад ва ҷуфти ҷавон бо якдигар вохӯрдан ва суҳбат карданро бас карданд. вале соли 2009 Месси ва Антонелло боз якдигарро вохӯрданд ва ин ҳодиса тамоман ҳаёти онҳоро иваз кард. аз он вақт ошиқон дигар ҳеҷ вақт ҷудо нашуданд. соли 2017 онҳо тӯй карданд. айни ҳол 3 фарзанд доранд: Тиаго, Матео ва Чиро. шавқовар аст, дар охир шумораи тӯби тиллоиҳояш бисёртар мешавад ё шумораи фарзандонаш. ба ӯ нигоҳ накарда ки Златан Ибрагимович дар карьераи футболиаш бисёр дастаҳоро иваз кард, вале ӯ танҳо ба як зан дилбаста аст. соли 2002 Ибрагимовичи 20-солае ки дар он вақт аллакай истораи Аякс шуда буд, бо ламборҷинии худ раи Мерседесро гирифт ки дар сайри рӯли мошини немисӣ зани 31-сола Хелена Сегер шишта буд. ба ӯ рафтори футболбоз маъқул нашуд ва ӯ додвойро сар кард. ман бинии калони ӯ ва соати тиллоиашро дида асабонам вайрон шуд, мегӯяд Хелена. дар он вақт Ибрагимович Хеленаро дида ошиқ шуд ва фарқ байни ҳамдигар 11 сол. фарқ дар қадашон. Ибрагимович 30 сантиметр аз дӯстдоштааш баланд буд. инчунин Хелена аз оилаи бой буд, а Ибра аз оилаи камбағал. ва ҳама ин ба бозингари шведӣ халал нарасон ки дили ин бонуи зеборо кашф кунад. бале, аввалан зани 31-солаи бизнесмен ба футболбози ҷавон негуфт, вале ҳамаи мо медонем ки чӣ тавр Ибрагимович метавонад ба мақсадаш расад. айни ҳол Хелена ва Ибрагимович ду фарзанд доранд: Максимилиано ва Венсето. ишқи Ибрагимович ба Хелена канор надорад. дар вақташ ӯ ба ПСЖ гузашта буд, махсус барои он ки занаш Фаронсаро дӯст медорад. Муҳаммад Салаҳ ин намунаи футболбози беҳтарин ва марди оилавӣ мебошад. бозингари мисрӣ худотарс аст, барои ҳамин дар бораи зани ӯ хабари бисёр ёфта намешавад. ишқи худро Муҳаммад дар ҷавониаш вохӯрд ва онҳо соли 2013 тӯй карданд, вақте ки Салаҳ 21 сола буд. тӯй дар қишлоқи бозингар Нагри гузашт. тӯй бо ҳама қонуну қоидаҳои мусалмонӣ гузашт ва дар тӯй ҳама ҳамқишлоқҳояш иштирок карданд. баъд аз як сол Салаҳ фарзанддор шуд ва номашро Мекка номгузорӣ карданд. духтарчаи ӯ аллакай ба худ миллионҳо мухлисони Ливерпулро ошиқ кард. боз як зани хоксори футболбоз ин Наташа Азар аст. Наташа ин аввалин ва ягона зани Эден мебошад. онҳо якҷоя дар мактаб мехонданд ва аз синни 14-солагӣ бо ҳамдигар вохӯриро сар карданд. вақте ки Азар ба академияи Лил рафт, Наташа мактабро тамом карду, вале нахост ба донишгоҳ дохил шавад ва ба Фаронса ба пеши Азар равона шуд. дар ин 10 сол ӯ ба занҳои оддии футболбозон мубаддал нагашт. Наташа ба худ диққат ҷалб карданро дӯст намедорад. на Инстаграм ва на Фейсбук дорад. ӯ рӯзҳояшро дар хона бо пухту пас ва хондани китобҳо мегузаронад. мисли Месси ва Антонелло, Азар ва Наташа 3 писар доранд. Зинедин Зидан дар вақташ бисёр гармиҷоз буд. бояд меорем ҳамон ҳодисаеро ки дар финали ҷоми ҷаҳон рух дода буд. вале дар ҳаёт ӯ хеле ором мебошад. аллакай 25 сол аст ки Зинедин ва Вероника Лентиска Фернандес якҷояанд. онҳо дар Кан шинос шуданд. дар он вақт Зидан дар академия бозӣ мекард, а Вероника дар мактаби балет мехонд. дар рӯзи шинос шуданашон Вероника ба магазин кор баромад ва шиносҳояш назди ӯ рафтанд ки дар он ҷо Зидан ҳам буд. баъд аз 5 сол ошиқон тӯй карданд ва ҳозир 4 фарзандро тарбия мекунанд ва ҳамаи онҳо футболбоз мебошанд. қайд мекунем ки гузаштан аз Ювентус ба Реал Мадридро ба Зидан махсус Вероника тавсия дода буд. чӣ хел ман метавонам ба шумо дар бораи Дэвид Бекхэм ва зани ӯ Виктория нақл накунам. ин ҷуфти суперистораҳо аллакай 20 сол аст ки бо якдигар зиндагӣ мекунанд. дар солҳои 90 Виктория солисти группаи Spice Girls буд ва Бекхэм аввалин бор ӯро аз телевизор дида фаҳмид ки ин духтари орзуҳояш мебошад. духтаре ки ҳеҷ вақт ба футбол ҳавас надошт, даъвати дугунаашро қабул карда ба бозии хайриявӣ бо иштироки Манчестер Юнайтед равона шуд. ба Вероника он бозӣ маҳқул шуд, махсусан футболбозе ки бо рақами 7 бозӣ мекард.
Вероника баъд аз он бозии хайриявӣ бо иштироки Манчестер Юнайтед ба раздевалкаи сурхпӯшон даромада рақамҳои телефонии худро дар шкафи Бекхэм гузошт. Дэвид баъди ин рақамҳоро гирифтан ба хона рафта ба 6-7 варақи дигар навишта монд ки боз гум накунад. баъд аз шиносшавии онҳо Вероника дар ҳама бозиҳои Бекхэм иштирок мекард ва бозингари англисӣ бошад ҳар рӯз ба нағзмедидааш ҳафтои гули лола мефиристонд. 4 июли соли 1999 онҳо тӯй карданд бо нархи $800,000. вале ростӣ Виктория ва Дэвид ҳамавақт пул кор кардан метавонистанд ва ба воситаҳои ахбори омад тӯйро бо нархи $1.5 миллион фурӯхтанд. аз ҳама ҷуфти зебо ва машҳур 4 фарзанд доранд, 3 бачаву 1 духтар. ба ҳамин тамом дӯстон, агар ин видео ба шумо мақбул шуда бошад, лайки қиматбаҳоятонро монед ва дар канал обуна шавед ки аз видеоҳои ояндаи мо хафо намонед. бо шумо буд Мирзоёр Гаюров. Хай.